духонагаи фурӯшӣ бо ҳамаи чизу чорааш, ки дар ошёнаи паст дар дуюм ошёна ҷойгир мебошад ва бо нархи ҳамагӣ 445 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар маркази шаҳри Исор ҷойгир мебошад. аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе, дар ин тараф вокзали шаҳри Исор. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар ман ҳамин бино ҷойгир аст. ман ҳамин трезаҳош аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. дар ин тараф ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ин бошад ошхона. духонага кардагианд бо масоҳати қариб 55 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 8 ошёна иборат мебошад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи 445 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. хотиррасон мекунем, рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.